дӯстони азиз, ассалому алайкум. имрӯз 26 апрели соли 2026 мебошад. қарор дорем дар боғи мо деҳаи чорбоғи ноҳияи варзоб. дар ёдатон бошад, намедонам як ҳафта буд, не як ду ҳафта пеш бигумонам ҳамин тутро ман пайванд кардам, гуфтам ки аз Афғонистон ширтут овардем. мана натиҷаи пайванди мо. чашмак пайванд кардем. инаш таги пӯст. инаш таги пӯст аст. хулоси гап, як қисмаш гирифтааст, як қисмаш нагирифтааст, ман инош нагирифт. ба мо як донашам гирад кифоя аст. анинаш гирифтааст. дидед? анам дӯрони азиз, натиҷаи пайванди ширтути афғонӣ. хай худо хоҳад соли оянда, то соли оянда хеле калон мешавад, 1 метр 2 метр мешавад, чунки кунда ба қувват аст. ва мо ба шумо соли оянда чӣ намуд тут буданашро нишон медиҳем. баъд таклиф мекунем омада ҳама каса қати мо ин тутро хӯритон. баъд дидем ки тути нағз мебошад. баъд аз ин тут мо бисёр мекунему ба халқ ва фурӯш мебарорем. ҳамдиёрони азиз, агар маъқул бошад ҳамин навори ман кардагӣ як лайк монед, подписатсия шавед, чунки канали мо канали ояндадор аст. оянда ин канали беҳтарин барои ҷавонмардон аст, барои боғдорон аст. бар паноҳи худо бошад. худо нигаҳбони ҳар як шумо бошад.